Вавилон Мобайл замимаи май Вавилонро муаррифӣ мекунад. утоқи шахсӣ захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. e-commerce судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. iCoupon аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. ҳамёни электронӣ тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. имрӯз зиндагии худро бе интернет тасаввур кардан хеле душвор аст. ин торномаи азим ба инсон имкониятҳои хеле зиёд медиҳад. кор, таҳсил, муошират, шиносоӣ, ин ҳамаро метавон ба воситаи интернет ба роҳ монд. харидани молу маҳсулот ба воситаи онлайн магазинҳо як кори маъмулӣ ва ҳамарӯзаи инсонҳост. акнун шумо метавонед аз хона набаромада молу маҳсулот, ғизо, доруворӣ, хулоса ҳар он чизеро ки мехоҳед фармоиш бидиҳед ва фармоиши шумо дарҳол ба пушти даратон оварда расонида мешавад. барои ҳамин шумо бояд замимаи май Вавилонро дар телефони худ дошта бошед. дар замимаи май Вавилон бахши e-commerce аст. ба воситаи e-commerce шумо метавонед харидҳои хеле муфидро сари вақт анҷом бидиҳед. бахши iCoupon аз ҳама муҳимтарин бахш дар замимаи май Вавилон аст. тавассути бахши iCoupon шумо метавонед тахфифҳои хеле зиёдро ба даст биёред ва харидҳои муфид анҷом бидиҳед. акнун бо замимаи май Вавилон шумо вақти худро беҳуда сарф намекунед. ба ин ё он корхона рафта маблағ пардохт намекунед. аз дохили хона тавассути ҳамёни электронӣ шумо пули барқ, пули об, хидматҳои коммуналӣ, пардохти абонентӣ, хулоса ҳама гуна амалиёти пардохтиро метавонед анҷом бидиҳед. хулоса замимаи май Вавилон ёрдамчии ҳар яки мову шумо. дуруд азизони дил, барномаи навбатиро шурӯъ мекунем аз шаҳри Хуҷанд. аниқтараш аз толори мебелии Мбаут дар шаҳри Хуҷанд воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ 250, телефони тамос 92 633 88 33 92 933 88 22. меҳмони барномаи мо Фарангис аст. Фарангиси дунё, сарояндаи ҷавон. ёдам ҳаст 2 сол пеш буд барои таҳия як намоиши тафриҳӣ ба Хуҷанд омадем бо гурӯҳи корӣ ва барои ҷолиб шудани ин барнома лозим буд ки чанд сарояндаи машҳуру номдори Хуҷандро даъват кунем то биёянд барномаро бо ҳунари худ рангин бикунанд. дар миёни онҳо Фарангис низ буд. аммо вақте ки Фарангис омад, аз коргардон сар карда то наворбардору таҳиягарони он барнома ҳама шокӣ шуданд, ҳама ба ҳайрат уфтоданд, зеро Фарангис ҳомиладор буд. вале хушбахтона баъд аз барномаи мо таваллуд кард. табрик. хуш омадед Фарангис ҷон. ташаккури зиёд акаи Орзуҷон. ташаккур ки ба барномаи худ даъват кардед. салом тамошобинони азиз. хуб, тифл ба дунё омад. бале, ин чизе ки шумо гуфтед ҳоло рост аст, чун агар ки хато накунам 8 моҳа буд. 8 моҳа. бале, ба барнома даъват кардед, ман рад карда натавонистам, албатта рафтам. сипос ки ин қадар худро қурбонӣ кардед, саломатии худро зери хатар гузоштед ва медонам ки боз пошнаҳои баланд доштед. бале, бидуни пошна намешуд дар саҳна ва вақте ки дар саҳна баромадам, аллакай фаромӯш кардам ки ман ҳомиладор ҳастам. чунон рақс кардам, чарх задам. ман ҳоло ки дар толор шуморо нигоҳ мекардам ки шумо дар ҳаяҷон будед, каме ҳайрон будед ки чӣ гуна ман тоб хӯрда истодам, рақс карда истодам. вале ҳамон лаҳза ман ҳама чиро фаромӯш кардам. ҳамон лаҳза гӯё ки ман ҳомиладор набудам, вазнӣ набудам, рақс кардам, чарх задам. баъде ки тамом кардам, поён фаромадам, пошноҳоамро кашидам, шиштаму каме. пас аз 10 дақиқа ба худ омадам, ҳатто ки об хӯрда наметавонистам. ҳамон лаҳза ки камтар оромтар шудаму, вале хотира монд, ҳамон як хотира сабт ҳамон аз барномаи шумо монд, аз ҳомиладориам. духтарча таваллуд шуд, номашро чӣ гузоштед? номашро Дунё гузоштем. Дунёҷон гуфта дар хона садо медиҳем. аввал тахаллуси шумо дигар буд? бале, маро аввал ҳамчун Фарангис, баъдан Фарангизи Аҳмадӣ мешинохтанд.
ва ман ки дар суҳбатҳои пешина бисёр гуфта будам ки номи дунёро зиёд дӯст медорам. аз ҳамин сабаб номи дунёро гирифтам, ба номи худам ҳамчун тахаллуси саҳнавӣ замима кардам ва маро ҳолу акнун ҳамчун Фарангиз Дунё мешиносанд. барои ман ҷолиб аст ки падари Дунё нисбат ба ҳунарнамоӣ модари Дунё чӣ мавқеъ дорад, чӣ мегӯяд? ва аслан ман мехостам аз шумо бипурсам роҷи ба падари Дунё. ҳоло одат кардааст аллакай ки ман дар саҳна ҳастам, ҳамеша баромад дорам, дар хона камтар ҳастам ва вақте ки мо шинос шудем ӯ аллакай медонист ки ман санъаткор ҳастам, маро бо санъати худам қабул кард. Як шахси маъмулӣ аст, инсони хуб аст, меҳрабон аст, санъати маро қабул мекунад. ки бештар гузашт мекунад? Фарангиз гузашт мекунад ё ман кӯшиш мекунам дар баъзе ҳолатҳо оромтар бошам, лекин ӯ ки ба санъати ман халал намерасонад, ин барои ман як бахти калон аст, хушбахти калон аст. баъзан аз бисёр чизҳо ман гузар мекунам. ин издивоҷи дуюми шумо аст? бале, дуруст аст. Ин издивоҷи дуюми ман аст. Издивоҷи якуми ман дар тақрибан 10 сол пеш буд. ман ҳоло ҷавон будам, характеромо муносиб нагирифт ба якдигар. онҳо тамоман дигар оила буданд, мо дигар оила. Тамоман ду оила фарқияти калон дошт аз ҳамдигар. аз ин сабаб бале. ягон ҳисси кинаву бадбинӣ нест нисбати якдигар? не, аллакай чанд сол ки гузашт ман фаромӯш кардам, ҳамашро аз сари худам дур кардам ва умуман ман дар зиндагӣ ҳамин гуна инсон ҳастам ки агар касе ҳам ба ман аз сахт ягон зарар расонидагӣ бошад, маро сахт хафа кунадам, кӯшиш мекунам бо мурури замон аз дилам берун кунам, барои ки кинаю ҳамин адоват, ҳамун нафрат нисбати ягон одам ба хели суқ туро бисёртар аз дарун мекушад, ба ту халал мерасонад ки ояндаи худро бинӣ, аз болои худат кор кунӣ. ва ман бо гузашти солҳо ин чизро фаромӯш кардам ва ҳатто дар бораи онҳо ягон сухани бад, ягон чизе қисса ҳам ҳозир карда наметавонам. шояд ки ҳамон оила барномаи моро тамошо мекунад ва ин кори хуб нест. дуруст аст, офарин. Фарангиз, дар байни ситораҳои эстрада шумо аллакай мавқеи худро пайдо кардед, вале чаро намехоҳед ки ба Душанбе биёеду он ҷо карьераи ҳунарии худро давом бидиҳед? Акай Орзуҷон, ҳоло ман на он қадар мавқеи худро пайдо кардам, агарчанде ки аллакай хато накунам 6 сол аст ки рӯи саҳна ҳастам. ақалла чӣ қадар ки мухлис надошта бошам, ман шукрона мегӯям, ман барои онҳо кор мекунам ва оянда бозам албатта ин барои ман кифоя нест. вақте ки ман ҳунарнамоии шуморо мебинам дар рӯи ин ё он саҳна, он қадар бозии шумо, нозу адоҳое ки дар меоред, нағмаву ҳаракатҳое ки мекунед, он қадар ҳирфаӣ аст, он қадар касбӣ аст ки ман фикр мекунам шумо ягон мактаби ҳунариро хатм кардаед. не, акай Орзуҷон, шумо дафъаи гузаштаам дар барномаи соли навӣ дар Душанбе гуфта будед ки ончунон дар саҳна ту рақс кардӣ, ончунон як мимикаҳоро нишон додӣ ва барои ман як баҳои шумо ин як баҳои баланд буд, бисёр барои ман муҳим буд фикри шумо. ва намедонам дар саҳна шояд ки аз камера ман тарс надорам, чун аз хурдӣ бо камера ошно ҳастам, тарс надорам. шояд ки дар саҳна худро озодтар ҳис мекунам. ҳозир ки ман муаллим дорам, кор мекунам, албатта шояд ҳоло ҳам дер нашудааст ки ман ба консерватория дохил шавам. бале, муаллим бо ман кор мекунанд ва ин шояд ки каме хатогии ман буд ки ман аз аввал дохил нашудаму. ҳоло ҳам дер нест, ҳанӯз ҳам ҷавонед шумо. бале. ва ин имову ишораҳоро шумо худатон тамрин мекунед дар пеши оина? намедонам, ман бояд ки дар саҳна бошам, мусиқиро вақте ки агар ки монад шояд ки метавонад. ана ва як ҳаракати дигар доштед, дар ҳамон таронаи хатлонӣ дастро дар миён таҳдид мекардед ки чӣ хел сикка задай рӯбарум, намедонам чиш бугум, мекуна кашмокашум, ба худо изо мекашум, мекуна кашмокашум, ба худо изо мекашум. ҷолиб. намехоҳед актриса шавед? ростӣ мехоҳам. мехоҳам. якчанд режиссёрон маро даъват карда буданд барои нақшофарӣ дар филм. мо аллакай шартномаро ҳам имзо кардем ва баъдан ба ман гуфтанд ки аммо наворгирии филм дар Бадахшон баргузор мегардад ва бояд ту онҷо сафар кунӣ. ва ман гуфтам ки мутаассифона наметавонам, чун нав шурӯъ кардам ба сурудхонӣ, вақтам намерасад ки ба онҷо сафар кунам. ва бисёр аз онҳо бахшиш пурсидам, гуфтам ки ман мутаассифона наметавонам ва ҳамин гуна нарафтам. ва боз
дар вақти ҳомиладориам тақрибан 1 сол пеш боз режиссёрон аз Душанбе омаданд, дар Хуҷанд кастинг карданд. Бозам аз кастинг гузаштам, онҳо маро интихоб карданд. вале ман ки аввал бо ҳамон режиссёр вақте ки шинос шудам, ман гуфтам ки ман ҳомиладор ҳастам, каме ҳолатам вазнин аст. онҳо гуфтанд ки ба наворгирӣ дар шаҳристон баргузор мегардад. моҳи май буд, агар ки хато накунам. ҳаво боронӣ буд дар Хуҷанд ва ман фаҳмидам ки дар шаҳристон ҳам ҳаво хеле сард аст. бозам гуфтам ки наметавонам, чун ҳолатам вазнин аст, наметавонам равам. бахшиш мепурсам аз шумо, бисёр мехоҳам, хоҳиши калон. ду маротиба шанс пайдо шуд, аммо нақш наофарид. бале, нақш наофаридам, боз рад кардам ва намедонам ин хуб буд ё бад буд, вале дар ҳамон вақт ҳамин гуна шуд. Фарангиз замоне дар телевизион ба ҳайси ровӣ бале фаъолият мекард. мехоҳам ба он замон барбигардем. чӣ гуна шурӯъ шуд кор дар телевизион? ман ки аз овони хурдсолим бисёр саҳнаро дӯст медоштам, камераро дӯст медоштам. мехостам ки ҳама вақт дар саҳна бошам. ҳатто дар вақти бачагиам модарам нақл карда буданд дар як консерт, ки ҳамроҳи модарам рафта будем, дар толор нишаста будем. вақте ки мусиқӣ садо шуд, ман майдача будаму рӯи саҳна давида биромада онҷо рақс кардам ва модарам бо як ҷаҳл, бо як додзанӣ маро аз саҳна кашида гирифтану шинондан. гуфтанд ки модарам ин қиссаро ба ман нақл карда буданд. ва дар оилаи мо санъаткор набуд. ман оло ягона нафаре ки ҳамин роҳро интихоб кардам. аз рӯи гуфтаҳои Фарангиз шояд бисёри тамошобинони мо хиёл мекунанд ки модари Фарангиз як зане ҳаст бо ақидаҳои консервативӣ кӯҳнашуда, аммо ин тавр нест. модари Фарангиз Бону Дилором як зани ирфонӣ, як зани босавод, бо маърифат аст, нависанда аст. модари Фарангиз аксарияти қиссаҳо ва ҳикояҳои модари Фарангиз дар асоси ҳаводиси воқеӣ таҳия шуданд. хеле ҷолибанд. вақте ки ман қиссаҳои модари Фарангизро мехонам, ин мисли он аст ки як филми ҷолибро тамошо мекунӣ. ман аз инҷо дуруд мефиристам ба модари Фарангиз. салому алейкум, муваффақу салат бошед. мунтазири қиссаҳову ҳикояҳои нав ба нави шумо ҳастем. ташаккур акай Орзуҷон, саломат бошед. рост модарам ҳикоя менависанд дар фейсбук. модарам солҳои зиёд дар ташкилоти байналмилалӣ кору фаъолият мекарданд ба ҳайси роҳбар ва ҳоло ки ман фарзанддор шудам, модарам маҷбур шуданд ки дар хона бимонанд барои ба ман кӯмак расониданд бо фарзандам. ва ҳоло дар вақтҳои холигиашон дар фейсбук хеле ки гуфтед ҳикоя менависанд дар бораи қисмати талхи занҳо, одамон ва аллакай мухлисони зиёд ҳам пайдо карданд. бисёр мухоботҳои хуб менависанд ва ду китобашонро рӯи чоп баровардагӣ ҳастанд. ҳоло боз хоҳиш карда истоданд ки ин ҳикояҳои навбатӣ ҳамро рӯи чоп бароранд. мунтазирам бо соядасти модари шумо китобро. ташаккури зиёд, раҳмат. ҳатман. барбигардем ба он замоне ки шумо ҳамчун модел, бале, ҳамчун модел таблоҳову баннерҳоу билбордҳои шаҳри Хуҷандро ором медодед. инаш аз куҷо шурӯъ шуд? аз телевизион шурӯъ шуд. дар телевизион ман синни 9 солагӣ фаъолиятро шурӯъ кардам. маро ба ҳайси барандаи барномаи бачагона даъват карда буданд. дар пахши мустақим афсона мегуфтам. баъдан ки аллакай донишҷӯ будам, дар телевизиони маҳаллӣ, дар филиали телевизиони Сафина дар вилояти Суғд фаъолият кардам ва онҷо кор мекардам хуб, вале дар телевизион ман на он қадар барои ман кифоя буд. ман мехостам ки маро ҳама вақт саҳнаҳои калон ба сӯи худ мекашид. ман дар дил орзу доштам ки сароянда бошам ва баъд аз телевизион оҳистакак рафтаму ба сарояндагӣ шурӯъ кардам. ширкатҳо маро интихоб карданд. ширкати Экспресс Пей, ширкати Мобилити Сел маро интихоб карда буданд. чеҳраи маро як муддат ба ҳайси моделиам фаъолият кардам. бо Таҳмина Раҷабова, он кас бисёр дӯсти хонаводаи мо ҳастанд. модари он кас бо модари ман бисёр ҳамчун хоҳар ҳастанд. мо бисёр рафту омадӣ зиёд мекунем. он кас ки аллакай ҳамон вақт ҳам актриса, ҳам модел буданд, чеҳраҳошон дар бисёр обложкаҳо буд. мегуфтам ки апай Таҳминаҷон, ман бисёр мехостам ки дар ягон ширкат чеҳраамро гирам. баъд аз гузаштани каме вақт
маро интихоб карданд ва ман дар зиндагӣ як чизро фаҳмидам ки ҳамон чизе ки ту сахт мехоҳию ҳамон чизе ки бо дили нияти пок фақат бо дили соф ягон чиро орзу мекунӣ худованд ҳатман насибат мегардонад бе ягон дилторикӣ фақат аз худованд мепурсию бовар кунӣ агар аз худованд пурсӣ худованд ҳар он чизе ки ту мехоҳӣ дар зиндагӣ насибат мегардонад орзуҳо амалӣ мешаванд. бале акай орзуҷон ва қонуни зиндагии худованд бисёр қонуни зиндагиро осон офаридааст чӣ хеле ки як шумо дар яке аз барномаҳо дар бораи бумеранг ҳарф зада будед каме порчаи видеои шуморо ҳатто ман гирифта дар инстаграми худ монда будам агар ки тамошобинон инстаграми маро агар ки бинанд ҳамон видеоролики шумо ҳаст шумо дар бораи бумеранг ҳарф зада будед ва инсон чизе ки як кори хайр кунад ҳамон кори хайр барои худаш бармегардад ин зиндагӣ аст як агар кори бад кунӣ ҳамон бадӣ ба ту бармегардад бо зиёдтар шуда бармегардад ва ҳар он чизе ки ту хубӣ мекунӣ барои ту ҳамон хубиҳо ҳамаш бармегардад ва ин чизро бояд одамо фаҳманд ва зиндагиашон осонтар мешавад ҳама корҳояшон хуб мешавад. ман мехостам сари ҳамон кор ҳамчун топ модел ҳарф бизанед он духтарҳое ки дар назди дастгоҳи аксбардорӣ ҳар хел ҳаракатҳоро мекунанд инҳо низ ягон мактаб доранд ё ин ки аз пеши худашон ин ҳаракатҳоро мекунанд онҳоро намедонам худамро ки даъват карда буданд ман худам интихоб мекардам ҳаракатҳое ки ҳамин гуна духтарҳо анҷом медиҳанд чӣ гунаанд шумо метавонед масалан рӯбарӯи дастгоҳи наварбардорӣ ҳамон ҳаракатҳои ба моделҳо хосро иҷро кунед ба ман ягон маротиба ягон кас аксбардор нагуфта буд ки ту бояд ин тавр истӣ ту бояд дастонатро боло кунӣ ки ман худам он чизе ки метавонистам худам мекардам онҳо танҳо мегуфтанд камтар болотар нигоҳ кун поёнтар нигоҳ кун танҳо ҳамин гуна биёед якчанд намуди ҳамин ҳаракатҳоро шумо нишон бидиҳед рӯбарӯи дастгоҳи наварбардорӣ ин чиз осон аст барои ин ки ин аксбардор бошад ягон гуна амхел як боз интихоб мекунем ду боз се чор панҷ шояд ҳамин гуна бошад фарангичиён дар бораи бумеранг ҳарф задед дар зери ҳарфҳои шумо дард зиёд буд дар зери ҳарфҳои шумо ман пай бурдам ки аз хеле чизҳо дар зиндагӣ дилхаста шудед аз хеле чизҳо дилатон сард гардид хеле чизҳоро омӯхтед ба хеле ҷойҳо рафтеду расидед яъне дар тӯли анамин роҳе ки паймудед ҳамин тавр дар зиндагии ҳар нафар албатта ҳамавақт мушкилиҳо ҳастанд буданд ва мемонанд дар ҳаёти ман ҳам низ ва ман ҳоло намехоҳам дар бораи он ҳолатҳое ки дар ҳаёти ман шуданду гузаштанд гуфта гузарам ман бисёртар дар хона китоб мехонам дар бораи китоби равоншиносиро бисёртар мехонам ман ки худам дар хуҷанд ба донишгоҳи муосири гуманитарӣ дохил шуда будам факултаи равоншиносӣ як муддат унҷо таҳсил кардам ва зиёдтар дар хона китоб мехонам ва албатта аз таҷрибаи зиндагӣ ҳам асари ман гузаштааст ман худам инсоне ҳастам ки зуд оташ мегирам зуд қаҳрам меояд яъне шуру шағаб мекунед бале ҳамин гуна ҳастам ва аз ҳамин ҳолат ҳам ба осонӣ меравам аз ҳамин ҳолат ва дилозор нестам шояд ҳамон лаҳза метавонам ба як кас дод занам шояд садоямро баланд кунаму аз ҳамин ҳолат тез ором мешаваму бармегардам ва чӣ гуна шояд мисли ҳар занҳо гирья мекунаму озодтар мешавам ҳамон дардамро аз дарунам берун мекунам сабуктар мешавам бале чун одамои санъаткор фикр мекунам аз одамони дигар камтар фарқ мекунанд ҳассостар ҳастанд чӣ хеле ки мегӯянд эмоционалне ҳастанд бисёри чизҳоро дар зиндагӣ ба дилашон наздик қабул мекунанд яъне гирья шуморо метавонад наҷот бидиҳад аз ғам метавонад барои мардҳо фикр мекунам душвортара аз шумо чӣ гуна аст акай орзуҷон аслан намедонам вақте ки нохушиҳо сар мезананд ман бо гирья ин чизҳоро аз худ берун кардан наметавонам вале мардҳо ҳам мегирянд фарангичиён ашки мард ҳамеша ашкест ки ин ашкро мард ба ҷамъият ба ҳамсоя ба одамони дигар намехоҳад нишон бидиҳад
پنهانی میگیرد، درون میگیرد. برای زنها آسان است، در همه جا که خواهند اشک را سر دادن میگیرند، همه جا پریوب میشود. برنامه اینو گفته ها پریوب میشود، خصوصا اکتریسه ها با فکرم. بله، و با اشک های شما باور میکنند. مهم این است که باور میکنند یا نه. اگر که گریه هم بیاید من در تنهایی ببینید خودم. با چی خاطر میگویم. برای اکتریسه، مثلا شما اکتریسه هستید، شما سراینده هستید، شما هنرپیشه هستید، برای هنرپیشه مشکل تر است اثبات کردن صمیمیت گریه. مثلا میگویند که ای خیر گریه کرد، این یک اکتریسه است، نقش میبازد، گریهش دروغ است. ولی این خیلی مشکل است. کسی که نسبت شما بدی کند میتوانید با بدی جواب بگردانید. حاضر وقتی که من راهی مشکل رو انتخاب کردم، روی صنعتکاری را، در خصوصا حیات صنعتکارها این چیزا هست. مثلا مخابات های ناقدر خوب می نویسند در اینترنت، یگان حتی مالی خوب هم پیشنهاد کنی، کلیپ سرودی خوب، شاید حتما فکری خود رو بیان میکنند و میگویند که معقول نشد یا که این چیز پسند تماشابین نیست. در اول فعالیتم به دل نزدیک می گرفتم، حالا که علاقه بسیار چیز رو میفهمیدگی شدم، میگذارم میروم، تمام زندگی هم آسان همش خوب. شما ماندید من رفتم. تمام اهمیت نمیدید. حالا نه، باور میکنید کمی خونسرد شدم. خونسردی خوب است، یعنی خونسردی شما رو از ریختن اشک‌های زیاد نگه می‌دارد. آدم‌های خونسرد رو میگویند سنگدل است. انسان رو زندگی گاه سنگدل میکند. بله، زندگی خودش برای تو درس میدهد. زندگی همون نفران خودشون به تو کمک میکنن که تو همین گونه باشه. ولی من نمیگویم که من سنگدل هستم نسبت نفران، نسبت اون نفرانی که در گرد و اطراف من هستن. من البته نمیدونم اگه شما این چیز رو میدونید، من انسانی دختری بد نیستم، من دختری خوب هستم، خاراکتری خوب هم دارم، با همه خوبی میکنم، با یگان که از بدیم کوشش میکنم. البته نمیدونم باید کوشش میکنم که بدی هم نرسد. ولی و نسبت همون آدمایی که مثلا به تو گندگی میکنند و زیانی خود رو میرسونند، من کوشش میکنم که خونسرد باشم. در مقابل بی‌معنیگی و در مقابل بی احترامی باید که خونسرد باشی و این درست است. در مقابل آتش باید که آب باشی. در مقابل مشتی محکم و آهنین باید که سنگ خورا باشی. دیگر علاج نداری. با همین خاطر من خیلی میخواهم که همین تبسم شما از لبانتان هیچ وقت کنده نشود. رحمت آقای ارزو جان، سلامت باشید. کدام فیلم ها رو تماشا میکنید و کدام فیلم ها تاثیرگذارند در زندگی شما؟ من حالا زیاد وقت ندارم برای تماشا کردن فیلم، چون فرزندم کمی اینجا هست در خانه. یگان ذره وقت ندارم که تماشا کنم. و من راستی فیلم حضرت یوسف رو وقتی که تماشا کردم، بسیار سلسله فیلم. بله، سلسله فیلم رو اون وقت باز در وقتی حامله داریم بود، وقتی که من در خانه بودم تماشا کردم. راستی بعد تماشای اون فیلم نظرم به زندگی دیگرگون شد، فکر و عقیده‌ام دیگرگون شد. من تماما یک شاید فکر میکنم انسانی دیگر شدم و بسیار این فیلم رو دوست داشتم. و حالا اگر که اجازت دید میتوانم یک مونولوگ رو، یک پارچه از همون سلسله فیلم رو، رولی خانم زلیخا رو. با چشم، با کمال میل میخواهم که هممون تماشابین این لحظه باشیم. و من یگان ریمال یا شرف لازم است. تشکر زیاد. مرحمت. گیرم این برای ابرز. مرحمت. شروع میکنیم مونولوگ از فیلم حضرت یوسف. مراجعت زلیخا به خداوند. من زمانه نمیدانستم یوسف با کی سخن میگفت، چی میگفت. هنوز هم نمیدونم. راستی تو کی هستی که یوزارسیف این همه عاشقانه ستایشت میکنن؟ یعنی تو شبیه آمان هستی؟ من که باور نمیکنم. من هیچگاه برای آمان نگریستم.
اما بارها شاهد گریه های یوسف برای تو بودم. من برای یوسف بسیار گریه کردم، اما برای تو نه. تو کی هستی که محبوب همه مصریان سر بر آستان تو میگذارم؟ بسیار چون زلیخا در فراق او گریستم، اما او در فراق تو میگرید. تو باید محبوب خوب باشی، وگرنه یوسف برایت گریه نمیکرد. خوشا به حالت یوسف که محبوب چون تو دارد. خوشا به حال تو که بنده چون یوسف داری. تو باید خیلی زیبا باشه که با وجود تو یوسف به همه زیبارویان بی‌اعتنا شده. نمیدونم آیا آنگونه که به یوسف اجازه بندگی و راز نیاز میدهی به دیگران نیز میدهی؟ همه که چون یوسف پاکسریش نیستن. آیا زیارویان را نیز به حضور میپذیری؟ به درد دلهایشان گوش میدهی؟ نمیدانم که هستی، چی هستی، اما اطمینان دارم که محبوب یوسف باید یگانه و بی همتا باشد، بهترین و زیباترین باشد، وگرنه یوسف او را نمیپرستید. من نیز گریه کردم برای خدای یوسف. من نیز گریه کردم برای تو. به هر حال سپاس دوستانی عزیز، با هم مرور کردیم از روزگار فرنگیس دنیا و برنامه امروزه رو انجام میدیم با همین مونولوگ زیبا از سلسله فیلم حضرت یوسف. در نهایت از نام همه شما من به فرنگیس سر بالا، تبسمی زیبا و زندگی پر از شهامت رو تمنا میکنم. خوش آمدید. تشکر زیاد آقای آرزو جان. برایم صحبت با شما خیلی صمیمی، آزاد و شیرین بود. بسیار لذت بردم. تشکر. خسته نباشید. ما نیز بهره برداشتیم. خداحافظی میکنیم دوستان عزیز تا برنامه‌های دیگر در پناه اسمت عزیز باشید. خیر. Вавилон Мобайл представляет приложение MyVavilon. Личный кабинет. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. E-commerce. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. iCoupon. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Электронный кошелек. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с MyVavilon. Доступно в Play Market и App Store.